салом дӯстони азиз, ман Дунёҷон ҳастам. 24 сола ва айни ҳол дар муҳоҷират дар Москва қарор дорам. ҳамаи он нафароне ки айни ҳол ин наворро тамошо мекунед, ҳамватанони азиз ва хусусан ҳамаи муҳоҷирон, ба ҳамаи шумо саломи худро мерасонам. муҳоҷират маконест ки аксарияти мо барои дарёфти ризқрӯзӣ меоем ва албатта ки аз он имконияти шароитое ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ хусусан дар Русия аст истифода бурда кӯшиш мекунем ки то шароити зиндагии худро албатта беҳтар созем. хуб ҳамватанони азиз, ман ба ҳамаи шумо хусусан ба ҳамаи он муҳоҷироне ки дар тамоми гӯшаву канори олам аз Тоҷикистони азиз баромада рафтеду дар кору фаъолият мекунед, гуфтанӣ ҳастам ки дар ҳар куҷое бошед, пеш аз ҳама худатонро эҳтиёт кунед ва ҳамеша кӯшиш кунед ки сиҳату саломат, хушу хурсанд ба назди пайвандонатон ва ватан баргардед. дӯстони азиз, фаромӯш накунед, шумо муҳоҷирон ва он нафароне ки аз ватан берун қарор доред, ҳамаи мо аниқтараш бояд фаромӯш накунем ки мо, ҳар яки мо намоянда, яъне сафири зодгоҳи худамон, намояндаи ватани худамон ҳастем ва дар ҳар куҷо ҳастем бояд ки ватани худамонро, зодгоҳи худамонро, худи худамонро ҳамчун як шахсони ба маърифат, ба дониш, ватани худамонро як ватани зебову ободу осоишта муаррифӣ кунем ва воқеан чунин ҳам ҳаст. охир ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед дӯстони азиз, муҳоҷирони меҳнатӣ. ҳеҷ гоҳ азизони худро ман бовар дорам ки фаромӯш намекунед. ҳар лаҳза аз ҳоли онҳо бохабар меистед ва таманно мекунам ки, дуо мекунам ки ҳар яки мо муҳоҷирон хушу хурсанд бо сари баланд ба назди азизонамон баргардем. боқӣ ба ҳамаи он нафароне ки ин видеоро тамошо мекунанд, ба падару модар, аъзои оила салому паёми худро мерасонам ва ба ҳамаи шумо мегӯям ки ман хеле ҳамеша дар ёди шумо ҳастам, пазмони шумо мешавам. албатта ки бештар пазмони аъзои оила, падару модар ва зану фарзанд мебошам. хайр, худо нигаҳбони ҳамаи мо. Тоҷикистон ҳамеша поянда бошед.